Здравейте, бачако, салому алейкум барои ҳама. Имрӯз гап мезанем мо дар бораи iPad 6, шестой iPad, шестой поколения мегаша. 2018 солда бисёр моделҳои ҳархела буромадан, ҳам iPad Pro, баъд дига уже Apple бас кард мондани iPad Air, iPad mini, исмусунақа iPad mini 5 недавно буромад. Чӣ гуфтани дорум? Барое ки мо бозам хубтар бифаҳмем ки фарқияти байни iPad Pro, iPad 6 ё ки мисол шумо мисол iPad харидани фикр доред ки кадомуша харам, iPad Pro харам, iPad Air бихарам ё iPad mini бихарам ё ки намедонам Samsung планшет бигирем ё ки Huawei планшет гирем ё ки ай компания Xiaomi Mi Pad бигирем, кадомуша бигирем? Не ки ман боварӣ дорам ки ҳама Apple мегирам. Чӣ ки пеш презентатсияи ҳамаи Apple продукция дар моҳи сентябр мешудад. Да iPad боша и ҳама презентатсиё примерно дар моҳи март шидам, да 27 март соли 2017. iPad-ое ки мисол ё презентатсия шидан баъди обновления, баъди уи кардан ё намуд памят гирифтан 32 гигабайт и плюс 128 гигабайт. Баъди и ки буромад соли 2018 бо презентатсияи нав iPad Pro-и 2018 буромад ки якчанд параметрош айда фарқ мекунад, не ки нархи ҳамун iPad Pro-и ки ма дар бораш гап задистам як баробар қиматай. Так что ихе так ай со стороны нигоҳ кунӣ, фарқияташ дар ҳамун иқа камерашай и плюс чухоли коверкейси Apple поддерживать мекунад и бига 4 колонка дорад, тамом дига, дута дига зиёд. Ягон хел фарқияти бигем ки универсалӣ надорад. Нера чизака ҳуй кардем. Опа. Ман фақат вақте ки ҳамин чизоро ҳуй кардам, як бор бумекашам да, агар букашидам буи салафан кард, бидоне ки раволи ҳуй накардаген. Агар мегирем гирён мекунем ша. Но гуфтанам она ки камераи ақибаш 8 мегапиксел камера дорад, камера передниш 2 мегапиксел камера дорад. iPad Pro-рам тоже ҳамин, то есть iPad 12 мегапикселай и задниш примерно 5 мегапикселай, фарқияти кам надорад, просто iPad Pro айҷашда кам дута динамик дорад, но динамикои ай парашанд. Так что фикр мекунем ки почти ҳарчун якхеланд. Экранаш, экрани ҳамин объект IPS плюс LED, так разрешениеш 2046 ба 3867. Экранаш 0,7 дюймаи айпара, 0,7 дюймаи. Вақте ки уже гирён карде iPad-а, неҷада уже функцияда, то есть дар телефони шумо савол мегӯяд, мега ки ҳамин iPad-а мо метонем настройка кунем ранги телефони шумо. Ма агар продолжить кунам, мега ки включите Wi-Fi. Оз ман Wi-Fi-ва гирён мекунам, и ҳама настройкаи ман ранги ҳамин настройкаи, то есть ҳама настройкаи iPad ранги настройкаи телефони ки ман истифода бурдистам ҳам хеле мешавам. Насоти оперативни памяти ман шуморо нагуфтам. Оперативни памяти 2 гигабайт асташ максимали 10 соати роҳ намебарад. Шумо кино и сус тамошо карда ҳаловат мебаред. Ин ҳамин хел гапҳо буд. Номи ман Шерхан. Як бор дига барори кор барои ҳаматон муваффақият, тавсияти